ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Абу Мудассир. Дӯстони азиз, дар зери наворо лайк монед, ба канали мо подписатсия кунед ва имрӯз чоршанбе рӯзи 23 августи соли 2023 бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. Дар бораи қурби асъори миллию хориҷӣ маълумот медиҳем. $100 баробар ба 1096 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1194 сомониву 13 дирам. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо дар рӯи экран дида истодаед, дар бораи аз курсиҷӣ дидем Амонатбонк, Орионбонк, Тавҳидбонк ва бонки Эсхата ҳар хел нишон дода истодааст. Аммо аз дирӯз, яъне аз 22 то 23 ягон намуд тағйирёбӣ дар қурби асъор, яъне ки дар курс нишон намедиҳад. ҳар он чизе ки ҳаст бар шумо дӯстони азиз бо воситаи интернетӣ маълумоти пурра медиҳем ва 1000 рубли русӣ баробар ба 116 сомону 50 дирам шуд. Чизе ки ҳаст бар шумо аниқтар, пурратар, фаҳмотар албатта мефаҳмонем. Дӯстон, фақат аз шумо лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед.